президенти Афғонистон Ашраф Ғани ва рақиби ӯ Абдуллоҳ Абдуллоҳ созиши тақсими қудратро имзо карданд то бомбасти якмоҳаи сиёсӣ дар ин кишвар хотима ёфта, талошҳои хатми ҷанги тӯлонӣ тақвият бигирад. рӯзи 17 май дар ҷараёни имзои ин санад таъкид шуд ки доктор Абдуллоҳ раҳбарии Шӯрои олии мусолиҳаи миллиро бар дӯш гирифта, дар музокироти сулҳ бо толибони афғон раҳбари ҳайати ҳукумат хоҳад буд. افغان‌ها ثابت ساختند که با تدبیر عقل جمعی با منافع ملیشان میاندیشند و با آن متحدند. ما نشان دادیم که بدون میانجیگری دوستان بین‌المللی میتوانیم به طریقه معقول به راه‌های حل اساسی برسیم. дафтари матбуотии президенти Афғонистон ҳамчунон тасдиқ кард ки чанде аз ҳампаймонҳои доктор Абдуллоҳ ба ҳайати ҳукумат дохил хоҳанд шуд. яке аз онҳо эҳтимол Абдурашид Дӯстум хоҳад буд ки бо поймол намудани ҳуқуқи башар муттаҳам мебошад. Дӯстум рутбаи маршал гирифта ба ҳукумат шомил хоҳад шуд. моҳи гузашта доктор Абдуллоҳ натиҷаҳои интихоботи президентии моҳи сентябрро қабул накард ва дар пайи ташкили як ҳукумати ба истилоҳ параллелӣ шуд. ин иқдом фаъолияти ҳукумати президент Ашраф Ғаниро душвор намуд. бар илова кӯшиши раҳандозии сулҳ бо Толибон ки аз сӯи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико пайгирӣ мешавад, бо душвориҳо мувоҷеҳ гашт. و طبعا در فضایی که بود توافق سیاسی هم یک کار آسان نبود، چون نظرات بسیار متفاوت بود، اما با یاری خداوند بزرگ به خاطر رضای خدا و منافع اولیای کشور یک قدم بزرگ برداشته شد. بی‌ثباتی به نفع افغانستان نبود، میتونست افغانستان به قهقرا ببره. доктор Абдуллоҳ натиҷаҳои интихоботи соли 2014-ро низ напазируфт. он замон бо кӯмаки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ғанӣ ва Абдуллоҳ ба созише расиданд ки бар пояи он Абдуллоҳ 6 соли ахир раиси ҳукумати иҷроияи Афғонистон буд.